аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, Киштии Нӯҳ, роман. идома. ин дам аз 4 ҳиссаи роҳро сипардаву ба гулмайдон наздик омада буданд ва шодони шаҳид, ки дар ин муддат рӯ ба меҳрафрӯзи Ораз бо шавқу шӯр аз ин гунаҳо мегуфт, ногоҳ пой аз рафтан боз дошт ва нидо дар дод: нахчир, нахчир! меҳрафрӯзи Ораз шигифтзада ба сӯи ишорати шодони шаҳид назар кард. тори чашми аждаҳо ҷонваре истода буд тилоранг, бо поҳои дарозу гардани фарозу шохҳои бузургу зина-зинаи то ба ними тан расида. вай ҳамон нигаҳ аз он чашмандози шигифт наканда ногаҳ модарро ба ёд овард ва ҳиссе дар хонаи дилаш нишаст, ки маззаи яъсу пушаймонии номаҳдуд мекард. дарди виҷдон расид ва пиндор қиссаи борут андарунаш дар гирифт, ки танаш тафсид, бухори шадид аз зери пӯсташ дамид ва ба сурати арақи сард аз ҷӯи пушташ шорид. меҳрафрӯзи Оразро вопасин бор кай аз роҳи гӯристон рафтану ба дидори падару модар расиданаш ҳеҷ ба ёд намеомад ва инак риштаи нигаҳ ба он ҷонвари минӯӣ баста санги маломат ба сар мезад, ки фарзанди сахт носипос аст. ҳамзамон ин андеша низ бештар аз он ранҷаш медоду ба сутӯҳаш меовард, ки шодони шаҳид аз масъала агар бӯ бубарад, қадру қиматаш назди вай ба хоки сияҳ баробар мешавад. меҳрафрӯзи Ораз бовар кард ба гунаи розомезу ногоҳ ба тори чашми аждаҳо пайдо шудани нахшири зебо пайванд ба модарро фаромӯш карданаш дорад, зеро будани чунин ҷонвар дар ин ҷоҳоро вай танҳо аз забони ӯ шунидааст. модарро одате буд, ки баҳорон боре ногаҳ нигаҳ ба манзараҳои бағали зар баста қиссаҳои ғамангезе аз ҷавонии дур ва шодиву нишоту фурурафта дар сардиҳои гуруснагиаш меовард, бо муҳаббат аз мактабхониҳои андакаш мегуфт ва ногоҳ чеҳрааш гул мекарду ба афсона низ мегузашт. боре аз чашмаву сангу дарахт ёд кардаву бо дареғ гуфта буд, ки замоне ин ҷо чарогоҳи нахчирҳои тавонову зебо буд ва мо онҳоро дар рӯзҳое медидем, ки настаранзорони бағали кӯҳ гул мекард. меҳрафрӯз чандон ки кӯшид, чизи дигаре аз ангораи он рӯзи модар ба ёдаш нарасид. пиндор давоми саҳфа аз китоби афсона афтода буду ё об расидаву кӯр карда буд, ё бодаш кандаву ба нопайдо бурда буд. ӯро ба ёд намеомад, ки модар он достонро то ҳамин ҷо оварда буд, беш аз ин ҳарфе нагуфта буд. шодони шаҳид, ки то зодани меҳрафрӯз 40 курта даронидаву кайҳо кафи дасти дуньёро бӯ карда буд, низ он рӯз аз нахчиргалаву настаранзор беш аз ин нагуфт. зеро ангораи нахчиру настаран он гуна ба дур мерафту ба дер мекашид, ки дар хотираи одамҳо намегунҷид. ин достон аз оғоз то анҷом танҳо дар ёди замин монда буду аз он мегуфт, ки настарани ин ҷо яктову ҷудо аз дарахту буттаву растаниҳои ҳамаи дуньёст. ба ҳеҷ як аз растананҳои гулхорҳову садбаргҳои доману бағали зару кӯҳу пуштаҳои наздику дури фаркат низ намемонад. настарани бағали зарро ҳамин гулаш аз рустанӣ ҷудо мекард ва ҳангоми дидан нахуст садое ба гӯши дил аз чигунагии бӯи розомез мегуфту баъд аз он бӯ ба машом мезад ва ногаҳ ҳоле даст медод, дуруст дасти майи мағзҷӯшрову вақт аз миён мерафт ва кас ба оғози зиндагӣ мерасид ва настаранро ба сурати духтараки зебое медид, ки канори толобе нишаста буду гирья мекард. ин ҳол албатта на ҳамаро даст медод. онҳое, ки дар хоби ҳамеша ба сар мебурданд, настарани ин ҷоро аз настаранҳои дигар дур намебурданд, аммо дар миёни ҳазорҳо ягонаҳое буданд, ки онак ба онак бедор мешуданд ва ҳаминҳо ҳангоми шамидани он бӯ духтаракеро гирьё нишаста дар соҳили толоб медиданд. ин пайванд ба он дошт, ки он касон ҳангоме ки якон аз хобигарон мехистанд ва чизҳову садоҳову рангҳову бӯҳоро аз гунаи дигар медиданду мешуниданду мешамиданд, ногаҳ раҳ ба хотири замин мебурданд
ва ба рӯзгоре мерасиданд ки рухдодҳо дар рӯи замин нав обистан мешуданд. ин кор боре дошт вазнин, зеро инон ҳангоми бедорӣ заминро монанди худашон мавҷуди зиндаву бо ақлу ҳушу андеша медиданд, ки раҳ мерафт, нафас мекашид, мехӯрду меполид, пир мешуд ва рӯзе низ мемурд. хотирааш аммо сахт мустаҳкам буд ва на танҳо гуфтаҳову кардаҳо, балки ночистарин андешаву орзуи одамҳоро низ дар ёд мегирифту аз аср ба аср мебурд. ақлу ҳуши маҳдуду норасои одамҳо буд, ки мепиндоштанд он чи дина буд имрӯз нест. он замон ҷои гулмайдон толобе буд, обаш монанди обгина софу нигоҳи кас осон то ғути калони дар бистари об хуфта мерафт, ки мегуфтӣ нав аз бағали кӯҳ кандаву он ҷо афтодааст. зеро дар дамидагиву хамидагиҳои танаш на обсабзе буду, на гарде аз лою лажан ба чашм мехӯрд. дар он даврон аммо гаҳгоҳ девморе аз ҳеҷ куҷо ба ин ҷо меомад. киштаву рустаи мардумро мехӯрд, тофтаву бофтаашро месӯхт, вале аз куҷо омадану ба куҷо рафтанаш ошкор намешуд. зеро ин ою шав ба гунаи ногаҳону зуду бимангез буд, ки имкони ҳар гуна чораву тадбирро аз миён мебурд. ва боре яктани аз онҳо то дер аз ин бобандешид. ҳимату ҳикматаш вале ба он расид, ки гуфт оташи ин фитнаро танҳо бо оби қурбонӣ метавон барчид. аммо чӣ гуна қурбонӣ? онҳо аз будани қурбонӣ дар зиндагӣ намедонистанд. ва он ин ҳарфро дар миён андохта, ин навбат аз қонунҳои пинҳону мустаҳкаму ҷовидони ҷаҳон гуфт ва хулоса сохт, ки барои чизеро ба каф овардан, чизеро бояд аз каф андохт. ҳафту ҳашти он чиз чист? ба рӯзҳо рафту мурод ҳосил нагашт. марди фитна ин бор суол дод, ки аз офаридаҳои худо ҳамеша чӣ ба назаратон зеботар метофт? ҳамроҳону ҳамдиҳон зебоиҳои бешумори замину осмонро шумор карданд. яке ришханд ба онҳо зад, ки эй хомришҳои дунё ношинос, мавҷуди бадрӯву бадхӯе чун аждаҳоро зебоӣ чаро? ҷабру ҷафои ӯ ба фармони ишкам аст. ҳар бор чанд барзагови барош диҳему халос шавем? барзагов чун сабза аз хок сар намекашад. ҳар баҳор ба шур омадан одамон ва сари калоба гум шуд. он фитнаи ҳадиси қурбониву зебоиро оварда буд, гуфт хато мекунед. тавонтар аз зебоӣ нест дар дунё. зебоӣ чун офтоб равшану гарм аст. баду дади торику сардро мекушад, ӯро асир мекунад. ва ин ҳама сифатҳои одам аст. зеботар аз одам надорад худо. ин ҳарф онҳоро бештар сардаргум карду ба ваҳшат овард, ки бояд сар ба пои марг ниҳему ғизои аждаҳо шавему аз миён биравем. он мард ин ҳадисро ба умеди ба рӯзҳо кашидаву дур бурда буд, ки шояд яке ба ҳимату ҳикмат аз мағзи гап равған кашаду ин борро ҳама ба шонаи ӯ наниҳанд. вале гиреҳ кургиреҳ мешуду ӯро ошуфтагии хотиру озурдагии дил меафзуд, ки мабод бале бало зояду номаш ҷовидона сиёҳ бимонад. ситора сухтаҳои сабукмағз, то чанд масал занаму мисол орам. ку дили бисёрдону чашми бисёрхон, ки пай бубарад мурод аз ин оварду бурд рехтани хун аст. ва боз чӣ гуна хун? зеботарин духтари рӯсто бояд ба коми аждаҳо биравад. вай инро даруни дил гуфт ва чун дид моҳҳову солҳоам агар гузарад, мағзи инҳо фикре бикр намезояд, ночор розро боз кард. ва дар ёди замин мондааст, ки дунболи ин аҳли рӯсто моҳҳо ба рӯи якдигар нанигаристанду ҳарфе ба забон наёварданд. хомӯшиву сукут аз ҳад гузашт. ба сӯи бад рафт ва он гуна тарсовар гашт, ки дару девори хонаву ҳотаҳо афсурдаву аз ҳам рехтанд. дарахтону гулу гиёҳон ба сутӯҳ омадаву хазон шудан гирифтанд. газандатару занандатар аз ин дар синаи кӯҳи зар дарзҳое ба пайдо омад, ки бо рафтани ҳар рӯз бузургтар мегашт ва шабонгоҳон садое монанд ба зӯзаи гургалаи гуруснаву маст аз он берун меомад ва ҷони одамонро ба лаб меовард. танҳо ин дам духтараке, ки шабҳои дароз дил месӯхту дил мехӯрду дил суроғ месохт, саранҷом дари дил ба рӯи орзуҳо басту дил аз ҷон бардошт ва лаб кушоду рӯ ба кӯҳу хонаҳову
рустаниҳо овард, ки аз нолидану рехтану пажмурдану мурдан боз истед, ман назди аждаҳо меравам. баробари садои вай дунё дигар шуд. нахуст аз дарсҳои дили кӯҳ дарахте сар кашид, ки ба ҳеҷ як аз дарахтони то он дам намекашид. дарахтони он рӯз баҳорон сабзу тирамоҳон зард мешуданд. аммо ин дарахт дар сартарин рӯзҳои зимистон, ҳатто ки кӯҳ аз тарси сармо нола мезад, ҳамоно сабзу шодоб буд. ва зеботар аз ин, самими тобистон, ки кӯҳ аз зури гармо шиква мекард, ин дарахт бӯе ба давру бар мепаришид, ки ҷонро ба фарёд меовард. дарахти бурс буд он. аммо он рӯз дунболи аз дарсҳои дили кӯҳ саркашидани бурс, нахуст офтоб хандид, сипас гулу сабза дамиду садои паррандаҳо расид ва руди зиндагӣ чунони пешина ҷорӣ гардид. духтарак канори толоби обаш монанди обгина омаду гирья оғоз кард. дар он даврон ҳар рӯсто шикористони худро ву шикорбони худро дошт. касе аз рӯстое ба шикоргоҳи рӯстое намеомад ва агар меомад, ба шикордуздиву хиёнат гунаҳгору ба марг маҳкум мешуд. шикорбонони паҳлавону пилафкан аммо рӯзону шабон дар бағали кӯҳҳо буданду дар 2 солу 3 сол як бор ба рӯсто меомаданд. рӯзҳое ки одамҳо лаб аз гуфтор баставу зиндагиро ба марзи марг бурданд ва он дам ки духтараки зебо бо садои ширинаш хуни ҳаётро бозпас дар шарёни сахраҳову хонаҳову дарахту буттаҳо ҷорӣ кард ва худ рӯ ба сӯи марг овард, ба соати бозгашти шикордори рӯсто рост омад. роҳи ӯ аз соҳили ҳамон толоб мегузашт ва ҳангоме ки наздик расид, духтараки ғамзадаву гирьёни бо сари хам он ҷо нишастаро дид. паҳлавон канори духтар нишаст, нигоҳ ба чашмонаш кард, сипас пиндор аз зодан то ин дам рӯзаш ин гуна ҳамроҳи ӯ ба шом меомад, ки хомӯш ангуштони дарозу нафису зебояшро дар каф гирифт ва аз чаро ин ҷо нишастану гиристанаш пурсид. сомиёни азиз, шумо пораеро аз романи нависанда Юнус Юсуфӣ бо номи Киштии Нӯҳ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.